салом акаҷонои ман, хуш омадем ба канали Клип Про ва ҳамаи шумо миннат дорем барои дастгиритон лайк, подписатсия ва поделитсатон. Ҳатман акаҷоно дар видеои канали Клип Про дар ҳамаи видеоҳош лайка меҷиқем ва беҳтарин ҳофизаи эстрадаи ҷумҳурии Тоҷикистон Закиябону дар сайти инстаграми худ чӣ гуфтааст? шумо ба худ боварӣ кунед ва ба орзуҳоятон боварӣ кунед ва боварӣ ба ҳамаи корҳое ки шумо худатон метавонед бовар кунед ва беҳтарин аксҳои зебо гирифтааст ва дар яке аксҳои зеботаринаш гуфтааст: аллоҳ зебост, зебогиро дӯст медорад. Рост, яъне гапи дуруст мегӯяд. Ҳамин хел аст. Бояд ҳар як мусалмон худро зебо нигоҳ кунад ва хушбӯй бошад. ва аз ҳамаи шумо мо миннатдории худро баён мекунем аз канали Клип Про, чунки шумо подписчикони азиз дар ҳама видеоҳои мо фаъол ҳастед, лайк ва подписатсия мекунед ва ҳатман аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунем колокольчики каналро гирён кунед ва дар комментария канали навҳои кардагием, канали Бузкаши ТВ. ҳатман дар вай канал даромада подписатсия кунед, видеоҳои нави ӯ канала интизор бошед.